Салом духтарако созои назарин саломатиё хубай боз ҳам бинои Корвонсити омадагем. Ина якум ошёна вива парфюм. Духтаро борои нав овардиам. Хостум шумо да нишонсиём ина бисёриё мепурсанд ки вива парфюм да чанд миай бор. Ина марамат ман авор доштум боз ҳам пешниҳод мешава. Ҳар он чизе ки анами лесницада мебинен 5 сомон ай нигоҳ кунед чӣ хушрӯй брошон. 5 сомон ҳар он чизе ки лесницада ҳаст 5 сомони марамат бо маҷидогона инорам навор гирифта шумода нишон метим. Мана ҳар он чизе ки лесницада ҳаст 5 сомон, ана коридорда бошад 10 сомон. Мана ҳар он чизе ки ҳаст дар коридор духтарако 10 сомон. Бинен бижутериёи фасон, косметикаҳои хушрӯ ҳар он чизе ҳаст 10 сомон бовар мекунен. ҳамқа хушрӯй борошон. Ина марамат ма рақамошона мемонам, страничкашона отметит мекунам. бо маълумоти бештар аз страничкаи худшон пайдо кунен. духтаро дохили мағоза нархҳо ҳар хелаяй. Вай духтароира бинени қа хушрӯчаяй помадои навинка дар вива парфюм омадага. Ира бинени сирзечка рӯзҳои наздик бо ҳама намудош мебиёя. Марҳамат биёен. Баъдана ин намудоям навинкан помада я наям. Иям помада марамат кадомша мегирен духтаро 5 сомон бовар мекунен. Успет кунен тамом нашава. Ина нигоҳ кунен 5 сомон. Духтарако мара хамошона мемонам дар рӯи экран. Касоне ки имконияти омадан надоранд бинависен доставкаам доранд. Нигоҳ кунен чӣ қадar хушрӯча ва ёша бинен бозори Корвон бинои Корвонсити якум ошёна вива парфюм. дӯстони азиз страничкаи худшон ҳатман омада подписатсия кунен. тез новинкаҳошона уҷада мегзоранд. ина нигоҳ кунен дар як ҳафта як бор ма мебиём, лекин иҷада ҳар рӯз новинка меояд. духтаро барои ҳавай ҳатман страничкашона бинен. инам ҷада чизе дидестен лесницада ҳамаш 5 сомониай. ина арӯсако духтарако барои савдо мегирен, барои туҳфа мегирен, барои хитон мегирен. беҳтарин вариантҳо 5 сомон. намҷа чӣ намуд помадои хушрӯе ки мебинен 5 сомонай ягон ҷода ин нарх нест. лекин вива парфюм да шумо меёбен. чӣ қадar хушрӯ тофтестай турша нигоҳ кунен новинка. туршошо медонен 5 сомонай бо водостойкай бо баиш эффектиш беҳад хушрӯай 5 сомон. марамат биёен. ана боз ҳам новинка духтарако хушрӯгиша бинен. чӣ намуд тене мебинен хайлайтре ки мебинен марамат ҳамаш дар вива парфюм 5 сомонай. ҳар он чизе ки лесницада мебинен марамат инамино новинко 5 сомони. иҷада хеле тено бисёр омадагиай духтаро марамат инҷа биненда ҳамаш 5 сомон. лесницада чӣ намуд косметикае ки ҳастай помада туш тен хайлайтер румяна ҳамаш 5 сомониай. марамат барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. духтаро бурд мекунен биёен. ана хеле бо хайлайтери нав омадай. зура нигоҳ кунен духтарако хайлайтери новинка. жидки хайлайтер 5 сомон. баъдана и тоналкорам 5 сомон. и тонал ина меая. ина хайлайтер духтаро нигоҳ кунен ранги тоналка метова. жидки хайлайтер лекин марамат метавонен дархост кунен. ма страничкашон отметит мекунам. доставка дорам духтарако марамат интихоб кунен. ина чӣ хушрӯ тофтестай ваяя барои қош. ина марамат нигоҳ кунен чӣ хушрӯ 5 сомоне духтаро марамат биёен. бинои Корвонсити якум ошёна вива парфюм. ҳар он чизе ки дар лесницашон ҳастай 5 сомона. ина ёра диден чӣ хушрӯ ишажда хушрӯ бовар кунен. ҳар рӯз боди нав мебиёя вива парфюмда марамат. ина кора бинен охи духтаро вай доштиян диден нигинча доштиян беҳад фасон. ҳамаям блескоям 5 сомони ина кадомша мегирен 5 сомон. беҳад хушрӯ арзон фасон. мана марамат биёен. бинен духтаро чӣ омадагия вива парфюм дахостум шумо да нишонтим. ино подводкая на подводкаи фасони фирмини нархшон 10 сомон. марамат водостойки будай бинен чӣ қадar хушрӯ нархшон 10 сомон. иҷада чанд намуд омадагия нигоҳ кунен. пачка бори новинка. ина қаламишам ҳастай чанд модел дора ҳамаш 10 сомон. ҳар он чизе ки мебинен дар анами калидор 10 сомонай дар вива парфюм. баъд ина яка бинен духтаро консилер. ана иям 10 сомон. хушрӯчая арӯсако биёен инамҷа ҷои шумояй. баъд бо духтарако метонен биёен аиҷа харида бурда фурӯшен барое ки нархошонам хушрӯай арзонай. ина иям консилерай. мана ина марамат аҷоиб хушрӯ
нархшон ҳамаш 10 сомон. Иҷода нигоҳ кунед моделаш чиқа бисёрай 10 сомон. Бинои Корвон Сити марҳамат биёен якум ошёна Viva парфюм. Такоинами ҳинои дулҳана ҳама медонад чихе зурая. Як пачкачаш дурушта 6 та дора. Мисол як пачкада 6 пачкача дора. Як пачкачаша 5 сомон мефурӯшанд. Лекин Viva парфюм да анам хе пачкаи калон 10 сомон ай ки 6 та инам хели пачкача дора. Марҳамат ина касе да дар корай ҳатман Viva парфюм биёен 10 сомон. Баъд нигоҳ кунен ҳар он чизе ки дар ин калидор мебинен ҳамаш нигоҳ кунен чихе хушрӯй. Ҳамаш нархошон 10 сомонӣ. Тенои фасон доранд. Диден ина хеле лазурдера мепурсен духтарако чизи даркори марҳамат 10 сомон. Ина ваёш дизодорантош омадаги 10 сомон. Ина теношона бинен чихе бисёрай. Кадомша мегирен 10 сомон. Ба чизи даркори духтаро солнцезащитный крем. Сезонуш омад бисёр кофтестян. Ина биёен 1000 намуча овардагиан SPF 80 шам 90 шам 100 шам дар анамин Viva парфюм ҳастай 10 сомонай. Сифаташ да бо гарантия метяна. Нархошон қимат буд акция кати 10 сомон шудагай. Марҳамат биён ина шампунои фасон бо ином қағав санги духтаро 10 сомон. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити якум ошёна марҳамат биёен Viva парфюм. Якора бинен духтарако бори новинка комплектои фасони бижутерия дар Viva парфюм омадай нархша намедонен 10 сомон бовар мекунен. Амқа хушрӯчаян ина моделакои нав ҳамаш 10 сомонӣ. Касе да дар корай ҳатман Viva парфюм биёен. Ира бинен ишаишда хушрӯ. Ина барои ид, барои Наврӯз бисёриё бижутерия мегиранд. Мана комплектои фасон шумора дар Viva парфюм интизорай ки нархаш ҳамагӣ мана 10 сомон. Бинои Корвон Сити иш бо чалаш катия диден духтаро чихе хушрӯ. Бинои Корвон Сити якум ошёна даян марҳамат Viva парфюм. Ина беҳтарин интихобира бинен. Бовар кунен ҳамаш бо нусхои тиллояна. Ира бинен чихе хушрӯчаяне 10 сомон духтарако. Чизе ки мебинен ҷада косметикошунам 10 сомонай. Чизе ки ҳаста илми калидорда 10 сомонай. Марҳамат биёен. Ва духтарако нигоҳ кунен ман шумода чӣ ёфтум. Viva парфюм да анам хел балдоқои фасон омадай. Бовар мекунен 10 сомонае. Сифаташ беҳтарина. Ина марҳамат касе да дар корай 10 сомонӣ бори новинка. Инчунин нигоҳ кунен иҷода чихе гӯшборакҳои хушрӯ бисёр омадагай. Мана иёям 10 сомон, мана иноям 10 сомон барои идо, барои мисол Наврӯз бисёр мепурсанд. Марҳамат биёен баъд цепочкаҳошона нигоҳ кунен. Иноям ҳамаш новинкае. Марҳамат бинед чихе хушрӯчаяне 10 сомон кадомеша мегирен бори новинкаи Viva парфюм беҳад бисёр омадагай. Ина 10 сомонӣ. Пад серебро доранд, пад золота доранд. Мана иёра бинен. Ина ин нусхаи тиллош аст ку. Диден духтарако Viva парфюм да бижутерияш омадай 10 сомоне. Мана баъд стальноё бо ҳастая. Стальноётон чанд сомай? 25 сомон. 25 будам 20 кардем иноша 15. Нигоҳ кунем. Ина ино диден чихе хушрӯ стальноян духтарохтон медонен ку стальнои чӣ намешава. Гӯшпорча дораву цепочкаву кулон 15 сомон. Мана ҳарф катяй мисол дугонаотон да туҳфа мегирен, барои хитон мегирен, барои фурӯш мегирен. Ина беҳтарин туҳфаи идона меша хирсанд мешаванд мисол. Диден аҷоиб хушрӯ 15 сомон. Омада натонен бинависен даставкатон мекунанд. Баъд анаи моделора нигоҳ кунен. Иам гӯшпор доштая пад брендан духтаро нигоҳ кунен чихе фасонай. Гӯшпорчаошон кати 20 сомон. Мана ина диден чихе хушрӯчанд. Ҳамаш 20 сомонӣ. Бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм интихоби беҳтарин. Иҷада бо нусхаҳои ваям будай гӯшпоро барои модаро. Марҳамат озиёшам нишонтон тиён бинен духтарако метавонен модаротонам хирсанд кунен. Мисол ина нигоҳ кунен да. Мана ин хеле нусхаҳоям ҳастай 10 сомон бижутерияи фасон. И комплектора бинен духтарако амқа хушрӯвай стальнояна. Комплектои стальнои фасон омадай Viva парфюм да духтаро нигоҳ кунен чихе хушрӯчаян. Нархшон 25 сомон. Ина беҳад фасонай. Коробкаошон кат метиен. Диден духтаро бо коробочкаш подарок. Ина иша бинен чихе хушрӯ. Ҳамаш нусхаҳои тиллову нусхаҳои бриллиант. Марҳамат дар 25 сомон. Диден чихел комплекти хушрӯтон ёфтам.
بیاین ویوا پرفیوم در نوینکای به حدم خوش اومدگی اینای با کرشکوشونه دیدین پدرکم میکنی عجایبات بازار کاروان بینای کاروان سیتی یکم آشیان مرحمت ویوا پرفیوم اینم چند بینن دخترکو 25 سومون کدامش میگیرن اینم اینجا همش 25 سومونیه بعد اینم میاینا نوینکاتون جبو نگاه کنین ها ما چی آوردگیان دخترا اسپت کنین بیاین دخترکای خوش رو نگاه کنین چه خب وای خوش رو یافتم عجایبات دیدن دستمونه را فسونیشه ویوا پرفیوم ده انم خ نوینکای فسون اومده استایل نویا نه استایل نویا دخترا نرخشون چند سومه 20 سومونی وای را بینن دخترا 20 سومونه من مرحمت استایل نوی انم خ دستمونه فسون برای اید میتونن اومده از ویوا پرفیوم خریداری کنن دخترا اومده نمیتونن بنویسن خودشون شما دستافکا میکنن پد برند ای بونیگو کنن چه خوش روی اینا میایم همش ایرا بینن هم دست زیبنده اینا بینن یورا بینن خی دخترکو 20 سومونه توفه دم بهترین توفه میشه فروش دام گیرن بهترین ختون دام گیرن نگاه کنن چه واریانت که خوش رو من همش فسون بو بیان از نزدیک بینن باوری دارو معقولتون میشه بینای کاروان سیتی یکم آشیانه ویوا پرفیوم ора бинен духтарако фасони шабинен хостум шумо да нишонтим марҳамат бори новинка омадай аҷоиб хушрӯ стайлноян на стайлноян духтаро бинен чи фасончае нархшон чанд сумай 10 сомони 10 сомони мана марҳамат вива парфюм да анамхе чалои фасон ира 25 сомони мефурӯхтан ҳозир бошад чалои стайлноя 10 сомон кардаган бинен да ишаишта хушрӯ ҳозир дигарошам нишонтон бутам аз наздик бинен духтаро боварӣ дору маъқултон мешавад ина патсириброям ҳастай ина падзолатаям ҳастай ана ина муд ҳарфакошам ҳастай ино ҳамаш стайл ной марҳамат духтаро 10 сомон ишан сайдаст найтен ина 10 сомони чалои фасон дар вива парфюм метавонен омада харидорӣ кунед бинен даст дач хушрӯй бозори корвон бинои корвон сити якм ошиёна марҳамат омада аз наздик бобинен духтарако духёи муск омадай нигоҳ кунен акция рафтеста ин мускора ҳама медонад ки духёш чанд сумӣ буданд ҳозир акция кардагиан чанд пул кардем 45 сомон марҳамат на касседа дар корай ҳатман вива парфюм биёен 4 расветкаш ҳастай ҳар чоршам запхош архилай беҳад запхош шудай ана баъди на ина мудо ҳастай ё чанд пулан 40 сомон аксияштагия 40 сомон бозори корвон бинои корвон сити тамошо бинони азиз марҳамат якум ошиёна вива парфюм ина ёра бо нигоҳ кунен чанд вай шумадая зарара ё чанд пулан 50 сомон штагай зара ина марҳамат нархи аслишон чанд сум буд 80 сомон диден 80 сум буд 50 сомон штай бошон хушрӯ духтаро мана марҳамат инаишам бош хушрӯа ина мускойшам будай дар ҳақиқат ҳамина мускойшам ҳаст не ки ини бош зур будай хулоса биёен тамошобинони азиз вива парфюм ишам хушрӯ духтаро марҳамат ҳамаш ами заро женскиёш бош да гап нестай ина ҳатман биёен аз наздик бинен дӯстони азиз ман страничкаи вива парфюма хичам мемонум марҳамат страничкаи хичон дуромада подписатся кунен то ин ки аз новинкаҳошон қафо намонен айна ино чанд сумиян 65 ихе чанд сум будан 85 сум 85 буд 65 сомон штагай инамҷа чи намуд духие ки мебинен ку духтаро ҳамаш да акция рафтестай марҳамат метавонен бо нархҳои дастрас омада аз вива парфюм харидорӣ кунен бовар кунен ҳамаш имконият вайш зурай буош зурай имконияти васеъ дора ина нигоҳ кунен кадомеша мегирен хеле интихобуш зиёдай мана марҳамат ишаишда фасонай мана иёра бобинен ё чанд пулан духёи блескай ку духтаро ина диден ранги спрейо ҳастан ку духишам хушрӯ будай диден 45 сомон марҳамат туфадаям хушрӯвай фурӯшдаям беҳтаринай марҳамат омада ҳатман аз вива парфюм харидорӣ кунен